ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб дӯстони азиз, дар канал обуна шавен, лайк монен, не нехтуна дар комментария нависен. Нашуд реклама дар рақамҳои боло ҷойшуда зан занед, ҳатман кӯмак мерасонем. хонаи навбатии мо, хонаи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Гулбута. ин раҳи Гулбута дӯстон хона қарор дорад дар ҳамин роҳ. оз медароем маълумоти пуррара метиҳем. ин раҳ дӯстон ба наздикии стяжка мешавад. ина дарвозаш. дарвозаш роли қатъи. хоб бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим медарем ба даруни хона. хона дӯстон компактни кардагия 1.5 сотиқа. 1.5 сотиқ ҳама чира ҷо кардагия. мақсад удобстваш хесозай хоно ремонт дора. ина барашда ҷои ошхона шакардагия дидонхона. кат озаён бар нишон метем ҷои ҳизмхонаш ҳам даҷи ҳаст. подвалам дора. хона аз як ошхона иборат аст дӯстон. сета комната септик ҳаст. об проблема нест. мотор задаган динамун моторай. хоно ба кирпичи сирх бардошта шудааст. болошина хеле навеси калон. полни маҳкам пластик. тай ҳамин хонае ки мебинед дӯстон, ин хона полни таш подвал. Подвал аз ҳамин тараф роҳ. дароем хонаи аддеин ҳаст. хонаи зал бигем. нашод чизи чораш дӯстон бисёр чизош местан. хона 5 ба 3. ҳамин чиз дӯстон договарнояд телевизор бисёр чизош кондитсионер дитад кондитсионери якташ 18 куба, якташ 16 куба. ҳамаи чизо местан. ремонтш нав кардагӣ. медорем хонаи дигар. 1.40 ба 4.90 як калидори калон мешавад. дарон хети пол ламинат. аз тарафи даст чап 4 ба 3 як хонаи дигар. ин стенка қатъи телевизор места. ростаки дӯстон ҷои душевой кафе гирифта болош пластик. инҷа кухня дӯстон. кухняе ки 3 ба 3. холодильника мегирам дӯстон. кухни гарнитур, газ, не стиральная машина нав аст дӯстон. ишам места. полни кухни гарнитур ҳамаш меистад. болош пластик. хоб хонаи севум.
4 ба 3. Якта тиреза аз тарафи ҳавли. ду хона дар ҳамин биное ки дидесем дар омадем дӯстон. Ду хона, аз ин тараф як хона, аз ин тараф як хона, ростаки душевой, кухня. Як хонаи дигар гуфтем ки отдельно меҳмонхона дар берун. خب باز می‌داریم پادوال نشون میدم دوستان. پادوال ریمون داره. همون خونه که میمون خونه دیدیم. اونی شکاتور کدایی. نمات دوستان. бари хонада дӯстон гуфтем ки ҷои ҳезумона, ҷои ҳезумхона кадагиай паҳм аст. Як арз. خب یک بار دیگه تکرار میکنیم دوستان. خانه قرار دارد در ناحیه رودکی گلبوتا، 1.5 سوتیق زمین، 3 در خانه، سپتیک. خانه با کیرپیچی سرخ برداشته شده است دوستان. دیتا کانسانر 18-16 куба، подвалش 13.5 квадратный метр, общий квадрат 76/2 квадрат دوستان. нархи хона $33,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад. номерои телефон барои тамос 38 22 48 38. як номери дигар дӯстон, ин номераш ватсап дорад 003 37 668. занг мезанед дар номера дӯстон, ҳатман кӯмак мерасад. кадоме ки маълумоти пурра нафаҳмед, дар ин номеро занг мезанед дӯстон. хуб, раҳмати каром барои диққат.